ҳақиқатан витр намози танҳо аё аз бас ки дар моҳи шарифи Рамазон намози нофила намози таровиҳ ба ҷамоат хонда шид. ҳазрати расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам худаш 3 маротиба хондагӣ. ай замони ҳазрати Умар ба баъд ҳамин ба ҷамоат ҳар рӯза як амал шид. пайғамбари худо гуфтааст алайкум бисуннати ва суннати лхулафои рошидин алмаҳдиин. бар шумо буд суннати ман ва суннати халифаҳои рошиду ҳидоятгари ман. вале ҳамин таровиҳ суннат аст. ина нигоҳ кун, бас суннат аст ки ба ҷамоат ҳамин намозҳо хонда шавад. намози таровиҳ ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам баъди таровиҳ ҳамин намози витрам ба ҷамоат адо кард. яъне ҳамун 3 раката ба ҷамоат хонд. хондани намози витр дар рамазон ба ҷамоат суннат ай. худи витр воҷиб ай, аммо ба ҷамоат хонданаш суннат ай. суннати пайғамбар, суннати халафои рошиди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам. ба ҳамин хотир дар рамазон модом ки карда мекунем, дар ғайри рамазон витра танҳо мехонем. дар ғайри рамазон ягон ривоят мо надорем ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам ё соҳобаи пайғамбар намози витра ба ҷамоат хонда бошад. хуб масъалаи намози витр ки чӣ нав хонда мешавад. ана аслан бигирем ҳамин 3 тариқаи хондан дора намози витр. ривояти ҳазрати Умарай, ривояти Абдуллоҳ ибни Умарай, ривояти Абдуллоҳ ибни Масъуд. ривояти ҳазрати Умар худаш 3 ракат ба як салом ба як қаъда. байнда намешиштаст ҳазрат. ҳамин 3 раката як бора мехон ба як салом як қаъда. ривояти Абдуллоҳ ибни Умар писари ҳазрати Умар 3 ракат ба 2 қаъдаву ба 2 салом. баъди 2 ракат қаъда мекунад, салом метаҳад, бо мехеза як ракати дига мехонад. ривояти Абдуллоҳ ибни Масъуд 3 ракат ба 2 қаъдаву як салом. ин ҳамин коре ки куфиё мекардану мо шумо мекунем. ҳамин оли ҳамин витре ки мо мехонем ин ривояти ибни Масъуд ай. ана ака ихтилофо хеле зиёд ай ки масалан кадомаш дуруст ай. ҳар кадомаш як манҳаҷи хича дора, роҳи исботи хича дора. аммо як чи мусаллам аст ки ҳар касе ки ҳанафиай дар мазҳаби имоми аъзам абу ҳанифай ана мувофиқ ана ривояти Абдуллоҳ ибн Масъуд бояд. вале дар ҳаҷ 2 тариқаи хондан аст дар ҳарам. ана аксаран мисли ҳамин Абдуллоҳ ибн Умар мехонанд. ривояте ки ҳамбалиё интихобш кардагиянд. 2 ракат мехонанд, салом метаҳанд, як ракати дига мехонанд бо салом дига. фақат ана дар ҳамин моҳи шарифи рамазон мо мушоҳида кардем як маротиба дар масҷиди набавӣ ва як маротиба дар масҷиди ҳарам намоза ба ривояти ҳазрати Умар хонданд ки мақсад 3 раката ба як қаъдаву як салом хонданд. мо ҳамунҷа дар ҳамун ҳарам мегуфтем ки ҳар вақте ки ба ҳамин ривояти ҳазрати Умар бошад намоз дуруст аст. мо байнда қаъда накардану 3 ракат ба як салом. не ки ӯе ки ба ривояти Абдуллоҳ ибн Умар мехонанд, 2 ракат мехонанд, салом метаҳанд, бояд ҳадия мехонанд. ҳамон витри воҷиба ай сар иода кунем. барои витр аслан намози тоқай, мақсад 3 ракат ай. ҳазрати Умар вақте ки ҳамин Убай ибн Каъб разияллоҳу таъола анҳуро гирифт, имом таъин кард дар масҷиди набавӣ ва амр кард ки ҳама намоз бихонанд. 20 ракат намози таровеҳ хондану 3 ракат намози витр. вале дар Ал-Мустадрак ало Саҳиҳайн омадааст. ана имом ҳоким ба шарти шайхайн боовардаасташ. мега ки шахсе мега намоза мега камтари 3 ракат хонд ба як салом. баъд паҳлӯгиш гуфт ки чаро гуфт ба як салом хонди, бояд ба 2 салом мехонди. гуфт барои чӣ ба 2 салом бихонам? гуфт ки Абдуллоҳ ибн Умар ривоят кардааст ки ҳамин намози витр ба 2 салом ай. гуфт ман ба ривояти Умар мекунам ки падари Абдуллоҳ ай Абдуллоҳро беҳтар ай, ман ба як салом мехонам. ин ҳамин ривоят дар Ал-Мустадрак ало Саҳиҳайн омадагӣ ай. ҳеҷ ҷои шак нест ки ҳамин аслан фақиҳи уммати ислом ҳазрати Абдуллоҳ ибн Масъуд ай. ҳеҷ ҷои шак надорад. ҳадис аст, ҳазрат мега разиту ли уммати бимо разия биҳо ибни уми абд. аз барои уммати ман розӣ ҳастам ҳар фатвоеро ки Абдуллоҳ ибн Масъуд метавад. дар Ал-Мустадрак ало Саҳиҳайн имом ҳоким овардаасташ иснодам ба шарти валлоҳу аълам муслим ай. ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам мега иқтаду билладайни мин баъди Аби Бакр ва Умар ваҳтаду биҳадии Аммор ва тамассаку биаҳди ибни уми абд. баъди вафоти ман мега ҳазрат ба Абу Бакр Умар иқтидо кидем, пайравӣ кидем. ба Абу Бакр Умар
با هدایت امر کوشش کنید که راه حق بیابید و همیشه در مسئله فتوا قول ابن ام عبد عبدالله ابن مسعود انتخاب کنید. خود حضرت عمر عبدالله ابن مسعود وقتی کمی شهر کوفه را نو بنیاد میکردن به حیث معلم فرستاد، گرفت کوفه را مرکز علم و فرهنگ جهان کرد. مرکز علم که در کوفه دیگه عالم و مطالب از مکه دم زیاد بوده، از مدینه دم زیاد بوده. با شرافت این مرده اونم هیچ جای شک نیست انشالله روایت عبدالله ابن مسعود قوی‌تر و صحیح‌تر هستند.